Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. Ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастем. Мавзӯи имрӯзаи мо рӯзи фирори Эмомалӣ Раҳмонов хело наздик аст. Иншоаллоҳу раҳмон. Мо дар бораи ин шахс, дар бораи ин президенти ғайриқонуние ки 34 сол, 35 сол боз ин мардумро он қадар азобу машаққат додааст, бояд гуфта гузарем. Ва пеш аз суҳбата мо иншоаллоҳ дар бораи ин хунхор, дар бораи ин қотили миллати тоҷик як шеър эҷод карда будем, инро мехонем, баъд иншоаллоҳ суҳбатро идома медиҳем. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам, мардуми шарифи тоҷик, дуо кунедон, пирӯзӣ наздик аст ва ҳамаи шумо иншоаллоҳ озод мешаведон. На 2 соат барқ, 24 соат барқро соҳиб мешаведон ва ҳатто бо нархи арзони арзон соҳиби барқ мешаведон. Иншоаллоҳ раҳмон, мо ба сари қудрат ки омадем, шояд 2 сол ё 3 сол умуман барқҳо бепул шавад, барои он ки саҳмияҳои шуморо ин мардак гирифт ба хотири нафси ҳаромаш, ба хотири авлоди дузду ғоратгараш истифода бурд. То имрӯза шумо на соҳиби барқ шуден, на соҳиби саҳмия шуден. Аммо мехоҳем ки иншоаллоҳ раҳмон инро бо зури силоҳ якбара кунем, мардумаморо аз зулму систами ин раҳо кунем. Рафтем, ҳамватанони азиз. Ман ба хун омадам, ба хун меравам, назди Аллоҳ лолу гул меравам. Аҳлу авлоди ман гадозодаанд, аз паси нафс сарнагун меравам. Оҳ, ба сад ҷабру зулм кунун меравам, оқибат вожгун зидун меравам. Ғорату қатли ман нашуд тӯше, сад дареғ ман зи ашки хун меравам, сад дареғ ман зи ашки хун меравам. Бисмиллаҳ. Алҳамдулиллаҳи раббил оламин. Ҳамватанони азиз, ин одам Эмомалӣ Шарипович Раҳмонов ба хун омадагӣ аст, ба хун меравад. Ин дар тӯли 34 сол ин мардумро ғулом карда, хар карда, зин зада савор шудааст. Ин лаънат кардаи Аллоҳ. Мо 10 сол гап задем. Одами дилсӯзи ин миллат, ғамхори ин миллат мебуд, ин қадар одамҳо гап задан, ин қадар мухолифҳо гуфтанд, ин яъне тағйир меёфт. Ин бадтар шуду беҳтар нест. Одаме ки нохонда, ПТУшник, субҳаналлоҳ, ин ба чӣ хел мисол боварӣ мекунию, ин ба чӣ хел дил мебандӣ ки ин ислоҳ шавад? Ин ҳаргиз ва ҳаргиз ислоҳ намешавад. Инсоне ки бо зарби яроқу аслиҳаи бегонаҳо, бо зури силоҳи дигар аҷнабиён Тоҷикистонро ғасб кардагӣ аст, ин барои мардумаш ҳеҷ гоҳ ва ҳеҷ гоҳ на раҳм дорад ва на ин мардумро пуштибонӣ мекунад. Баъд аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки мардуми сарбаланди тоҷик бояд шумо маро дуруст фаҳмед. Мо на террорист ҳастем, на экстремист ҳастем, на тоҷиккуш ҳастем. Танҳо ҳадафи Муҳаммад Тағоев инро бо яроқу аслиҳа ошкор, ман ошкор гап мезанам, ман ягон чизро рус намекунам. Ман ранги ин золим, ин қотил, ин тоҷиккуш гурӯҳ ташкил карда дар Себистону дар Қавристону дар дигар минтақаҳои Тоҷикистон рафта одамои бегуноҳро намекушам. Ман ошкор, ошкоро бояд тамоми ҷаҳон фаҳмад ки ин золим гапи хубро намефаҳмад, ин бояд танҳо бо яроқу аслиҳа якбара шавад. Мо ошкор инро сарнагун месозем, ҳамватанони азиз. Ман бо бародарои Афғонистон, шаҳрвандое ки тоҷик ҳастанду Афғонистон ба зиндагӣ мекунанд, ман хоки пои модари онҳо шавам. Тоҷикҳо дар Афғонистон будем, мо тоҷик кофта гаштаем. Субҳоналлоҳ. Иншоаллоҳ раҳмон, ман умед дорам, ман 1000% умедам зиёд, ки иншоаллоҳ ин бародарои мо моро дастгирӣ мекунанд ва ҳеҷ гоҳ хиёнат намекунанд. Он қадар меҳру муҳаббат, он қадар суханҳои хуб, он қадар падарҳои онҳо чӣ қадар инсонҳои хуб ҳастанд. Мо иншоаллоҳ раҳмон бо ин бародаро Тоҷикистони азиза моро аз таги дасти муғулу манғитҳо раҳо мекунем. Агар дар кор шавад, инҳо бо ҳам замин медиҳем, инҳо он ҷо соҳиби зиндагӣ мешаванд, соҳиби кору соҳиби як бурдан нон мешаванд иншоаллоҳ раҳмон. Барои он ки тоҷик ҳастанд, мо тоҷикҳои худамо ҳамеша иншоаллоҳ дастгирӣ мекунем. Мо иншоаллоҳ раҳмон ин золимро сарнагун хоҳем кард. Ман бо беҳтарин бародаро дар тамос баромадам. Иншоаллоҳ раҳмон фақат чӣ мондааст? Бояд онҳо суҳбат кунанд, онҳо шаҳрванди Афғонистон ҳастанд. Иҷозатро гирем иншоаллоҳ раҳмон. Касе хоҳишманд бошад, ки бо мо бипайвандад, Тоҷикистонро озод кунем, марҳамат. Рақамҳои ман ҳама ҷо мондагӣ аст, бо ман дар тамос бироед. Мо иншоаллоҳ раҳмон ин золимро бо яроқу аслиҳа якбара мекунем. Ин дигар ягон хел кати ҳеҷ ҷо намеравад ва ягон хел барои шумо на хизмат мекунад, на кӯмак мекунад. Ин золим ба хотири нафси ҳаромаш ин дунёро интихоб кардагӣ аст. Танҳо фақат инро таъриф кунию, инро пешво хонию, инро ба пеш гӯию, боқимонда мардум гуруснагӣ мурад, аз дуди ангишт мурад, аз бебарқӣ мурад. Фақат ин бояд бо авлоди ҳаромзода шев, бо 400 муғулу манғити хоялеси қотили ғамниятиаш ба пеш бошад, тамом. Вале гӯҳ хӯрдааст, ки ин корро идома диҳад. Мо инро ҳатмани ҳатман сарнагун ва несту нобуд мекунем. Бародарои тоҷики Афғонистон чанд бародарои мухолифро, яъне эҳтиром доранд, онҳоро гуфтанд, ки бо мо бипайванд. Ман номерошон ёфтам, додам. Иншоаллоҳ умед дорем, ки инҳо бо ҳамдигар дар тамос мебуроянд. Мо ҳама каса сарҷамъ мешавем. Касе ки дилаш барои сарзамини Тоҷикистон месӯзад, сарзамине ки як хар таҷовузкун он сарзаминро ҳам қонунашро таҷовуз кардааст, ҳам миллаташро таҷовуз кардааст, ҳам тамоми қонунҳое ки бояд мардум вайро риоя мекарданду, имрӯз вай қонунҳоро ин аз байн бурдасту, ҳам қонунро таҷовуз кардасту, ҳам ин миллатро яъне на писанд мекунад, на манзур мекунад. Ин золими бадбахтро мо якбара мекунем иншоаллоҳ раҳмон. Мо Тоҷикистонро аз таги дасти ин раҳо мекунем, ҳамватанони азиз. Иншоаллоҳ раҳмон мо ҳатмани ҳатман пирӯз мешавем. Ноумед шудан дар кор нест ва тарсро бояд шикастан дар кор. Инҳо валлоҳи биллоҳи таллоҳи як зарра хуни тоҷикӣ надоранд ва як зарра инҳо ғайрату ҷуръат ҳам надоранд. Ҳамватанони азиз, эй шермардои тоҷик, шумо чӣ ба ин қадар тарсу шудем? Як тӯда авбоши сабзӣ ба дасти ҳаромзодӣ занакфеъл имрӯз омда моро таги даст карданд, барқи моро ба Афғонистон мефурӯшанд, барқи моро ба Ӯзбекистону ба Қирғизистон мефурӯшанд, мардуми худашон ба барқ намедиҳанд. Аҳсану офарин ба толибон. Ман ҳеҷ чӣ намегӯям онҳоро, барои он ки онҳо барои мардумашон барқ харида таъмин доранд. Ин золим барқе ки 10 Тоҷикистон ба нарасад, туф дарояд, гӯ 10 Тоҷикистон ба барқи мо. Афғонистон низ назар кунед, 40 миллион, 40-50 миллион аҳолӣ доранд. Аллакай 4 баробар зиёд шуд аз мо, 4 баробар зиёд шуд Афғонистон. Акнун Ӯзбекистон 40 миллион аҳолӣ доранд, 8 баробар. Қирғизистон аммо камтаранд аҳолиҳошон, 10 баробар Тоҷикистонро, аҳолии Тоҷикистона 8.5, қариб 9 миллион мо шаҳрванд дорем. Тоҷикистон 10 баробари ҳаминро агар таъмин накунад ба барқ, туф дарӯд Муҳаммад Тағоев гӯед. Ин авлоди ҳаромзода, ин домодои бешумори ин он қадар золиму душманро дар гирдаш ҷамъ кардасу Имрӯз барои мардуми худаш барқ намедиҳад. Аз ин зиёд хиёнат шавад, аз ин зиёд душманӣ шавад, аз ин зиёд ҳаромзодагию беномисию бешарафӣ шавад, ки ту дар пойтахти Тоҷикистон, дигар ҷоҳош майлаш бидем, ту барқ намедиҳӣ, ранги гӯристон аст. Мардуми тоҷик талаб доранд, ки наметавонӣ, буро 10 шаб истеъфо рав. Ту таъмин накардӣ, ту ҳамаи шарманда кардӣ. Бори дигар такрор мекунам, бо резинги изори занат худатро ба дор овез, ки ту 34-35 сол дар чашми ин мардум хок задию, ин мардумро фиреб кардию, ин мардумро хору зор ва дар бадару хок ба сар кардӣ. Иншоаллоҳ Раҳмон, рӯзу соатат кам мондагӣ аст. Мо бо ёрдами бародарои Афғонистон туро сарнагун хоҳем кард, инро фаромӯш накун. Баъд бародарое ки ин бародаро хостанд мо бо шумо дар тамос будам, мухолифо, шумо кӯшиш кунед, шумо кӯшиш кунед, ки суҳбат кунед. Иншоалло пирӯзӣ тезтар мешавад. Бояд шумо биромада даъват кунед мардума, бо онҳо суҳбат кунем, суҳбатҳоя 100% кунем, мардумро онҷо сарҷамъ кунем, иҷозата гирем, мо тамом. Иншоаллоҳ Раҳмон, дигар ҳама чиз пайдо мешавад. Баъд бародарое ки гӯши фалака кар мекарданд, ки кай мо сарҷамъ мешавем, кай мо, яъне, пирӯз мешавем, акнун иншоаллоҳ Раҳмон ҳаракат дорем мо. Тайёриятонро бинед, бо фардо нашавад занг занем, ки гӯем, ки мо хай ҳоле оғил рост кардосему, мо ҳоле хай камтар корамо мондагиу. Ин хеле гапу гузор қабул нест, ҳамватанони азиз. Бояд вақту соат ки омад, мо иншоаллоҳ эълон мекунем. Мо умед дорем, ки ин рӯзон наздик аст, ин золимро мо якбара мекунем, иншоаллоҳ Раҳмон. Тайёриятонро бинен. Баъд мухолифо, шумо агар, яъне, дуркашӣ кунен, бо ин гуфти шумо ягон кас ҳеҷ ҷо намеравад. Инҳо нохонда ҳастанд ҳамошон, аз Раҳмонов сар карда то Бузмаку, то Хукмаку, то Ятимову, инҳо хондагӣ нестанд, инҳо ҳамаш нохонда ҳастанд. Инҳо як душмани миллати тоҷик ҳастанд, инҳо дипломошона харидагӣ ҳастанд. Ҳамватанони азиз, шумо, бародарои азиз, донишманд ҳастед, шумо бояд шумоям ошкор кунед, ин қадар талхакаф нашавед. 8 сол, 10 сол, 12 сол красавчик гап задан бас аст. Як хело мегӯянд, ту чӣ ба дашном мекунӣ? 15 сол бозо мисол мебарем, бародари Муҳаммад, бахшиш, Муҳиддин Кабирӣ даъват дорам. 15 сол бозо ин мардак донишманд аст, мисоли гап ман овардасам. Раҳмонов чашмаш парид, Раҳмонов хачак хӯрд? Ҳаргиз на. Баръакси, мардака террористу экстремисту ҳамун хаб истоданаш, хомӯшиаш ҳамин гуноҳҳоро ба гарданаш Раҳмонов бор кард. Бояд ҷиддӣ шудан дар кор, бояд эълон кардан кор, ки ту бо яроқу аслиҳа дафн мешавӣ, тамом. Дигар роҳ кати ту модар ба хато дафн намешавӣ. Ту ба зидди мардумада яроқ бардоштӣ, мухолифинам метавонанд яроқ бардоранд, пирӯз шаванд. Президенти Сурия 10 миллион доллар монда буданд, касе сараша бурда расонад Амрико ба. Рафт, бо амрико ё шишт, бо онҳо гуфту шунид кард. Ку як тоҷик, бахшиш, ку як амрикоӣ, ку як дигар давлатҳо бурояду ва террорист гӯяд дигаи дубора? Мисоли гап, ин корро равад Кабирӣ кунад, бародари Кабирӣ. Ку як ҳасти мардака террорист гӯяд? Ҳечи намегӯяд. Ҳамин хомӯшии мо буд, ки мо ҳамин гуноҳҳое гирифтему ин миллата мо имрӯз дигар давлатҳо қабул надоранд, гӯё ки мо ҳамин хеле бошем. Субҳаналлоҳ, мо ҳеҷ каса на қатл кардем, на мо сӯи қасд мекунем он касба. Танҳо душмани мо Эмомалӣ Раҳмонов ва қотилони атрофаш ҳаст. Инҳоро безарар ва нестгардондан фарз аст, ҳамватанони азиз, барои он ки инҳо душмани миллати мо ҳастанд. Инҳо 400-500 ҳазор тоҷика нест карданд. Ин хомӯшии мо буд, ин сабри мо буд, ин, яъне, красавчик хушрӯ гап задани мо буд. Ино бо он чунон сиёсат кун, ки какой привет, такой ответ, гуфтем русо. Ҳамон одамое ки мегӯянд, ки ту чаро дашном мекунӣ, ман ке дашном кардам? Ман ҳеҷ касро дашном накардагам. Шумо комментариҳое даромада бинед. Пайравои Раҳмонов чӣ хел дашному ҳақорат доранд, то кӯдаки гавҳораю то дигарҳое мо фалон мекунем, мегӯянд рафта. Марҳамат, Муҳаммад Тағоев ҳоле нӯги гапа кушодааст. Агар ман дашном кунам, ку Раҳмонов дилаш мезанад, ҷо ба ҷо мемурад, баъд он яроқу аслиҳа ҳам намерасад. Ба ҳамин хотир, ҳамватанони азиз, бояд ҷавоно бедор шаванд, алхусус ҷавоно. Мо иншоаллоҳу раҳмон ин золимро танҳо ҳамон Афғонистон мо рафта сарҷам мешавем. Баъд ин модар ба хатои душман қотил ин мардумро имрӯз хору залил кардааст. 2 соат барқ медиҳад, ҳамон 2 соат ҳам аз байн меравад, ҳами хомӯшии миллати тоҷик бошад. Ин мардумро масхараю мазоқ гирифтааст. Мо инро бояд нест ва нобуд гардонем, ҳамватанони азиз. Ба ҳамин хотир мухолифо ҳушёр боштон. Агар шумо дар тамос набуроедтон, агар шумо худро қафо кашен, пас паси ҳамон бизнесу паси ҳамон зиндагиётон шавен, мухолифатро бас кунен. Муҷоҳидо иншааллоҳу раҳмон Тоҷикистонро халос кунанд, ҳаргиз ва ҳаргиз мухолифонро роҳ намедиҳанд. Барои он ки шумо худат дур кашиден, барои он ки шумо хомӯш буден, барои он ки шумо нахостен ки Тоҷикистон тезтар халос шавад. Шумо то охирон мардуми тоҷика ин аз ватан беватан карданаша сабр мекунедон. Баъд субҳаналлоҳ чӣ гап мешавад? Боқимонда замина Хитой мегирад. Қирғизистон аллакай тамоми Исфарая симтёр кишида гирифт, симхор зад, онҷо ҳатто як чумчуқ пар намезанад. Баъд ана хел Европа ба идома дода гарден зиндагиётона. Ба ҳамин хотир бояд ҳаракат кард, бояд суҳбат кард, бояд бо бародарое ки Аллоҳи меҳрубон додааст ҳамонҷа ба мегӯянд ки мо шуморо дастгирӣ мекунем. Касе биёяд, мо ҳатман дастгирӣ мекунем. Чизе лозим шавад пайдо карда метем. Мо хомӯшем. Субҳаналлоҳ, мо аз кӣ метарсем, аз чӣ метарсем? Ман худам Муҳаммад Тағоев, ман ҳайронам. Ман иншоаллоҳ раҳмон то охира бар зидди ин тӯдаи авбош меравам, барои он ки ман кӯр нестам, ман кар нестам, ки ман дидосам инҳо чӣ кор кардосанд. Як тӯда авбоши ҷугорихӯро буровардааст, ба пеш гуфта гаштааст, барқ надоранд, 2 соат барқ медиҳад, ҳамон телефонҳошонро мебаранд, дивижокҳо заправка мекунанд, баъд мардуми мухолифа дашному ҳақорату пас зада мегарданд. Ба ҳамин хотир мо иншоаллоҳ раҳмон ҳаракат карда истодаем. Мо бояд ҷои сарҷамъии мо Афғонистон бошад, Бадахшони Афғонистон. Баъд аз тарафи Бадахшони Афғонистон ба тарафи Бадахшони Тоҷикистон мегузарем. Аз ҳамон боло ин манғитҳои тоза кара то Душанбея мефуроем, ҳамватанони азиз. Иншоаллоҳ ин гапи шӯхӣ нест, ин корро ҳатман кардан дар кор. Бо гуфтан ин золими бадбахт ҳеҷ ҷо намеравад. Баъд хитоби ман ба бародарои ҳамон сарватманди тоҷир: бояд шумо дар тамос бироен, бояд шумо кӯмак кунед. Он ҷо 7000 уйгур ҳастанд, тамомаш мусаллаҳ, тамомаш шароиташ 100%. Бизнесменои уйгур онҳоро, яъне хароҷоташонро ба гардан гирифтагӣ ҳастанд. Шумо золими Раҳмонова пуштибонӣ накунед. Раҳмонов имрӯз дасташ дар дуруни изори модару хоҳари тоҷик аст. Шумо ношармида вая мебироен, дастгирӣ мекунед ва душмани миллати тоҷика пешвои худ мешуморед. Бояд ранги бизнесменои уйгур шумо бедор шавед. Шумо бояд бародаротона, бародарое ки муҷоҳид ҳастанд, дастгирӣ кунед. Онҳо иншоаллоҳ раҳмон камбудиҳошон фақат анамин чи аст, барои зиндагӣ аст, яъне боз ягон яроқ, ягон аслиҳа гирифтан аст, фақат кӯмак кардан дар кор. Иншоаллоҳ раҳмон онҳо доранд, онҳо чиз дорану боз вақт аз оне ки бародарое ки аз дигар давлатҳо парвоз карда унҷо мераванд, дар дигар давлатҳо бояд онҳо ҳам соҳиби мисол зиндагӣ шаванд. Онҷо санг хӯрда ё онҷо хок хӯрда ту ба пеш намеравӣ. Бояд ки унҷо тамоми чизат муҳайё бошад, гарчанде ки ту дар кӯҳу пушта хоб меравӣ. Ба Ба ҳамин хотир бедор шаведтон. Ин 35 сол барои мо беҳбудӣ накард. Ба умеди барқ нашавен, ба умеди зиндагӣ нашавен. Ана ҳамин хелин 60 сола, 70 сола мешавен муҳоҷиро. Як вақт мерен, ки духтаратон шу гирифтааст, рафтааст, писаратон зан гирифтааст, рафтааст. Ана ҳамин хел ҳаёти сагона мегарден. Мо бояд ин тӯдаи авбошро сарнагун сохта, дар Тоҷикистон ҷои кор пайдо кунем. Ҳамватанони азиз, то ба кай ғуломӣ, то ба кай дарбадарӣ, то ба кай хокбасарӣ? Ман умед дорам, ки ҷавонмардо фаҳмиданд, ба ватан бармегарданд. Акнун муроҷиати ман ба аскару афсарони тоҷик, аскару афсароне, ки дар сарҳади Тоҷикистону Афғонистон онҷо сарҳадро ҳимоят мекунанд. Бародарои азиз, аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам, ҳаматон дар ёд дорен, чӣ хеле ки Али Бедакия, Аллоҳ раҳмату мағфират кунад, ва террорист гуфтану боздошт кардан зиндаю ва бечорая ришоша кандану ба қатл расонидан. Вақте ки Али Бедакиро кофтан рафтан, як КамАЗ аскарое фистонданд ин муғулу манғито. Онҳо ба тарафи Али Бедакӣ рафтан, гӯё ки унҷа террорист аст, кофтанӣ рафтан. Инҳо аз пушт заданд солдатоя, ҳамошон ҳалок шуданд, онҳо мурданд. Ин муғулу манғитҳо шуморо пешпеш медоранд. Вақт аз оне ки муҷоҳидин ҳаракат мекунанд ба тарафи Тоҷикистон, инҳо шумои равон мекунанд, шуморо аз пушт инҳо мезананд. Шумо рӯзу соат ки омад, як спичка шуд, бояд тамоми шумо корпартоӣ кунед, як қадам ба пеш наравен, на яроқ гирен, на сарҳада ҳимоят кунед. Сарҳад, тарафи сарҳади Тоҷикистон шаҳрвандои Тоҷикистон мебиёнд, муҷоҳидо тоҷикҳо мебиёнд, ки шуморо раҳо кунанд, шумо як зиндагии хуб ба даст биёред. Ана ҳамин муғулу манғитҳо 400 нафаранд, инҳо зиёд нестанд. Ҳамо гирди атрофи ҳамин Пирхук 400 нафаранд. Шумо гӯем, ки шумо пеш дароед, нигаҳ кунед, онҳо фирор мекунанд. Ин қотилҳо миллати тоҷикро 34 сол, 35 сол, валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи истифода бурдастанд. Инҳо аз хуни мо нестанд, аз миллати мо нестанд, аз дини мо нестанд. Бародарои азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам, агар хоҳем, ки зинда монену агар хоҳем, ки шумо як зиндагии хуш ба даст орен, набояд шумо ҳаракат кунед. Шуморо истифода мекунанд. Шумо нӯги тири муҷоҳидин нашуда, инҳо аз пуштатон зада шуморо айнан ранги ҳамун бародарое, ки Али Бедакира гӯё кофта рафтанд, ранги анамино шуморо ҳалок мекунанд, мекушанд, сагмур мекунанд, мепартоянд. Бояд анами 400 муғулу манғити модарбахатои тарсончаки рихи сабзе ба даст бар зидди муҷоҳидин, агар мард бошанд, задухӯр кунанд. Ба ҳамин хотир мо иншоаллоҳу раҳмон пирӯз мешавем. Ҳамватанони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам, ки тарсро аз дилатон дур кунед. Анами тарси паданалат бадтарин чиз аст. Шумо натарсед, ҳамватанони азиз, ҷавонмардои тоҷик, шумо тарсро талоқ кунед. Ба ҳамин хотир бояд одам нотарс шавад. Ин дунё мегузарад. Ҳазорҳо одам, як сайти Ӯзбекистон ҳаст, ҳамонҷа дароен, ҳар рӯз ҷавонмардо мурда рафтосанд, ҳар рӯз ҷаноза гуфта ҳамон як одам наш кардост. Субҳоналло, ва ё 35, 40 сола, 50 сола, 60 сола, 70 сола одамо рӯзашон буз шудост, мурдосанд. Ба ҳамин хотир тарс умри мову шумоя ҳаргиз ва ҳаргиз дароз намекунад, ҳамватанони азиз. Баъд дар охир хабари хуш ҳамин, ки бародарое, ки Башар Асадро сарнагун кардан ку, тоҷикҳое, ки унҷа ҳастанд, онҳо ҳам ба Афғонистон мебиёянд, иншаллоҳу раҳмон, бо мо мепайванданд онҳо. Ман хабар ёфтам, ки як бародар беҳтарин, Аллоҳ ҳифзшон кунад, муҷоҳид ҳастанд он кас, бо он кас дар тамос будам. Он кас гуфтанд, ки бародарои Сурия ҳатмани ҳатман ба Афғонистон мераванд. Онҳо бо ҳамроҳии бародарои тоҷики Афғонистон, бо ҳамроҳии тоҷикистониҳое, ки унҷа меравем, иншоаллоҳу раҳмон сарҷамъ мешавем. Сарзамини Тоҷикистонро аз таги дасти ин тӯдаи авбош мо иншоаллоҳу раҳмон наҷот ва мардума моро халос мекунем. Натарседон, мо ошкор гуфтостем, ки мо инҳоро бо яроқу аслиҳа сарнагун месозем. Мухолифи Путин ҳам гуфтост, ки мо танҳо бо ҳамон оружия Путинро сарнагун месозем. Ҷанги мо ба поён мерасад. Худи Москав ахираш анамун дар Москав ҷанг ба поён мерасад, мегӯянд. Чаро онҳо террорист нестанд? Чаро онҳо экстремист нестанд? Ин мухолифои мо чӣ беанқадар тарсончаканд? Чаро бо бародарое, ки мо, субҳоналло, пайдо кардем, онҳо суҳбат намекунанд? Бироен, гап занед. Агар хоҳем, ки фардо ба ватан баргарден, шумо бояд якҷоя шавен ва якдаст шавен. Ассалому алайкум.